کوچه‌ها پر از ماشین کنی نفس کش و بین درخت رو کم میبینی تا که دهد اکسیژن کنی بگو مهرانه چی باید کرد به این حال چگونه نفس گیرد انسانیت به ملال ای همسیفان خوبم باید نهاد شنانیم آخرین قاعده را از اکولوژی میدانیم. наврасони шаҳри Истиқлол оид ба донишҳои экологӣ маҳорати худро санҷиданд. Сабқати онҳо дар доираи озмуни байни мактаби оид ба ҳифзи муҳити зист сурат гирифт. Хонандагонро лозим буд ки аз рӯи шартҳои гуногун бо истифода аз донишҳои экологӣ маҳорати худро нишон диҳанд. من در این چهاربینی اشتراک داشته دانش خود را سیقل داده ایستاده و چگونه محیط اطراف را چگونه اطراف را زیبایی‌اش را چگونه تازه نگاه داشتن را یاد گرفته ایستاده ایم. чорабинии мазкур дар қасри фарҳанги шаҳри Истиқлол доир гардид. Дар озмун хонандагони 6 муассисаи таҳсилоти миёнаи шаҳри Истиқлол ҷалб гардиданд. Ҳар яке аз мактабҳо ба дастаҳо тақсим шуда ба худ номҳои экологиро низ гирифтанд. Масалан, яке аз дастаҳо бо номи замин дар чорабинии мазкур иштирок дошт. Бинобар маълумоти масъулин барои баргузории чорабинии мазкур хонандагон наздик 15 рӯз омодагӣ диданд. хонандагони мактаб баробари посух додан ба ҳар масъалаҳои пешниҳод гардида инчунин он тамошобиноне ки дар толор ҳузур доштанд онҳо низ басо таъссуроти хуб гирифтанд ва албатта боварӣ дорем ки дар оянда низ ташкилкунандагони ин хел маъракаҳо боз ҳам чунин тадбирҳоро ба сомон мерасонанд ва баҳри тақвияти маърифати экологии шаҳрвандон нақши муассири худро хоҳанд гузошт. чорабинии мазкур дар доираи як лоиҳаи ташкилоти ҷамъиятии гурӯҳи ҷавонон оид ба ҳифзи муҳити зист роҳандозӣ шуд. Лоиҳаи мазкур 5 моҳ инҷониб амалӣ гардида баҳри баланд бардоштани маърифати экологии наврасону ҷавонон равона шудааст. Бинобар маълумоти масъулини ташкилот баргузории чунин озмунҳо дар 10 мактаб аз шаҳри Истиқлолу ҷамоати ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров татбиқ гардида истодааст. کارهایی که ما در مکتب ها تشکیل کردیم کارهای آموزشی ما البته کارهای عملی هم تشکیل نمودیم در این باره ما عکسای درخشانی گذراندیم زیاده از 1000 بیخ هر دو ناحیه به درخشانیده شد و ارزیابی ما هر یک مکتب زیاده از 50 عدد گل‌های خانگی تقسیم کردیم بعد البته هر هفته در سطح مکتب ها شنبه ها تشکیل کردیم. рафти чорабинӣ аз ҷониби мутахассисони соҳаи ҳифзи муҳити зист мушоҳида гардид. аъзоёни ҳакамон ҳар як баромадии хонандагонро мушоҳидаву баҳогузорӣ намуда фикру андешаи худро баён карданд. бояд қайд намуд ки баргузории озмун викторина давоми 3 рӯз идома хоҳад кард. гузориши Уғлои Раҷаб ва Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.